بیند نازنین، با ما بیند نازنین. سیبکی سرخ شیرین، قند برین عسل برین. مادر گفتا نازنین صداهای دلنشین، дугонаҳоят магар шунав канӣ чӣ хабар? дугона ҷони ширин, меравӣ бо мо парвин, маҳфили рақси зебо, гул духтарони раъно. бале хурсанд мешавам, бо курсича меравам. бале хурсанд мешавам, бо курсича меравам. як хушхабар модарҷон, эй падарҷон додарҷон, ҳамроҳи дугонаҳо ман меравам ба шумо. курта медузад модар ба духтараки дилбар. устод медиҳад ёд ба духтарони дилшод. зери навои мавзун, рақсидани пурафсун. ниҳоят расид он рӯз, намоиши дилафрӯз. аҷаб аҷаб тамошо, гулдухтарони зебо. дар байнашон нозанин, хурсандиашро бубин. мавҷи равон мерақсад, курсидавон мерақсад. волидайни нозанин бо меҳр гуфтанд чунин. эй духтари ҳунарманд, ширин забону дилбанд. эй гавҳари сазовор, доремасту ифтихор. ҳар яки мо тавоно